ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз 3 марти 2026 сол зиёда аз 10 хонаи фурӯшӣ дорем. бача азиз, тамошо кунед. хонаҳо ҳастанд аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, аз шаҳри Бустон, аз шаҳри Кӯлоб, аз ноҳияи Восеъ, аз ноҳияи Фархор, аз ноҳияи Данғара, аз ноҳияи Ваҳдат, аз территорияи Душанбе. Якда гови гумшудагиро эълон мекунем бача азиз. хулоса ки навор, беҳтарин навор аз шаҳри Турсунода, аз Регарам дорем хонаҳо, квартираҳои фурӯшӣ. беҳтарин навор тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техникаву компания, офис, умуман чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ бошад, дар ҳамин ватсапи мо муроҷиат бикунем бачаҳо. ватсапи Саудо ТВ ёки Саудо ТЖ омада айпеш хонаҳотона навор мекунем ёки роӣ кунем суратоша, видеоша реклама карда фурӯшта мегузорем. навора мо шурӯъ мекунем бачаҳо. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеъ-Кӯлоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунад. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. ҳамин квартира дар ҳамин домай хеле нархҳо дӯстон нестай. дар Ваҳдат нигоҳ кунед акам, ба хеле ремонтҳои кардагӣ. квартира фурӯшиай дар сентри шаҳри Ваҳдатай, дар назди ҳайкали Модар, бозорчаи Гулистон, лаби роҳ. духонага масоҳати 50 квадрат. доми мо 11 этажай, хонаи мо дар 8 этажай, 358 000 сомон нарх дорад. наздик ба Душанбе. ина дӯстон нигоҳ кунед, зурай, лекин нархи зур, беҳтарин вариант дар 8 этаж. хона тайёрай, метрои зиндагӣ мекунӣ, ремонт нав кардагӣ. лифтам дора, пеши дом бозорча, мактаби 3, садик, балнесаи марказӣ, об, свет, постоянӣ. и хеле нарх бачаҳо фикр мекунем редка мешавад. 358 000 сомон. аз думи канали мо занг бизанед, ана ҳамин доми беҳтаринда қарор дорад. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ана ҳамин домда қарор дорад. як хонага квартира дар 4 этаж, масоҳати 40 квадрат, дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода, 249 000 сомонӣ. чӣ хел мебинен? абоӣ, потолок, тирезаҳо, хуб монтажи фасон, кухни, ҳоҷатхона, обсвет, ремонтҳои замонавӣ беҳтарин кардагӣ. савдои соз 249 000. нархи зурай бачаҳо, дар ин давру замони ҳозир беҳтарин нархай. ҳами агар ки шумо бовар кунен дӯстон, чизе ки ҳастаи мо мегем, ҳамин нарх ханаво дӯстон бениҳоят қиматай. рӯз то рӯз қимат шидасай. фикр мекунем ки мора мефаҳмем. баъдан бо бисёриё коммент мекунанд, занг мезананд ки хонаҳои қимат мемонӣ, арзоношай бачаҳо, дигари хеле нархҳо нестай. мегзарем ба сеюмин эълони ирӯза. ҳамин дута гов дӯстон гум шидагиай дар шаҳри, дар ноҳияи Фархор гум шидагиай. ҳамин акада мора гуфтанд ки ҳамин ба хотири моҳи Рамазон дӯстон азиз ҳамия дастгирӣ кунен. кадомитон, оё шумо ёки ягон дӯсту бародаротон, хешу ақработон ҳам хеле гов гум кардагиай дар ноҳияи Фархор, дар ҳамин ватсапи ака бинависен ки мо гум кардем, бирем бинен дӯстон, даказат кунен, бигиренаш.
ҳами якам иншоалло ки беҳтарин шахсият ба дастае ки хостанд ки дастгирӣ кунанд. шояд ҳами говора соҳибош кофтестай. иншоалло шумо дастгирӣ кунед. ягон дӯсту бародартон шояд мақсад бидона. хулоса дӯстон, ҳамин навор да лайк кунед ки ҳамин навор тоб рава ва ҳами соҳиби мол пайдо шава. ва дӯстон азиз, кадомитон ҳами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи батан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудаги бача азиз, силкаш дар ҳами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба чормин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзон. чор тараф маҳкам, 6.5 сотиқ замин, 2 хонаи аднасткарни, даруҷа ҳоҷатхонаву аловхона, дариҷа кухни, бари хона баня, 4 тараф маҳкам, ҳуҷҷатош қонуну қоидааш қатъӣ, ҳавли ҳамвор. хуб, савдои соз дора бачаи азиз, 190,000 сомон. анаи болои баня. иҷа дӯстон ҳоҷатхона ва аловхона. дар бараш кухни бачаи азиз, 2 хона кардагӣ, ремонташ фасон хушрӯ, наздики мақсад балниса, наздики мактаби нав, хуб, наздики вокзали Кулоб. ҳозирашда бачаи азиз, ова ва давоз овардистай, ова ва давоз овардистай. чизе ки ҳастай, ман мегумтон бачо беҳуда фақат нороҳат накунен. шаҳри Кулоб қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзори 1 қарор дорад. қитъаи 6 Чаманзори 1. 2 хонаи ремонти хушроак кардагӣ. хай сум дар кор мега савдош мекунем. акада бинависен соҳибхонара, рақамоша мондум. 2 хона, 6.5 сотиқ замин, об, свет. дариҷа мега свет назар ба дигар ҷо мега бисёртар дода мешавад, чунки дар наздикимон дусета завод астай бачо азиз. ана ҳами айсуби ҳами заводо бачаҳо иҷа хулосаки шароити занг зад 190,000 сомон. мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон. чорҳуҷрага астае ки дар ноҳияи Фархор дар Уртабуз қарор дорад. 4 хона, 180,000 сомон нарх. ҳами данима медонем ки дар ҳами либои территория ҳами участковози сотиҳошон 5 сотиқ, 6 сотиқ, 4 сотиқай. фурӯши назди ҳавлигӣ дар Уртабуз, наздики мактабай. хона коробкаҳай, 4 хонагаҳай, 180,000 сомон нарх дорад. кадомитон дар лозимай занг бизанед бигиренаш. дӯстон, навори мо да агар ки лайк намонда бошен, лайкотона монен. ҳамин дастгирии шумо пешравии Саудо ТВ ҳай дӯстон. як лайк мегзорен, ҳамин навори мо да 15 нафар тоб меравад. лайкора намонда бошен, биҷахен лайкотона. мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ астае ки 475 сотиқ замин, 2 этаж, поёнаш подвал, болош криша, хуб, ҳавли стяжка, агарот, мақсади тараф ошхонаву анҷомхонаву ҳоҷатхонаву баня барак кардагӣ. подвал медонем 1, 2, 3 ҳуҷра дар подвалай бача азиз. хуб, якум этаж 3 хона, дуюм этаж 3 хона дӯстон азиз. ана иҷа подвал хонаҳош бачаҳо. ина ҳа нигоҳ кунед чӣ хел фасон кардагиай. инаи хонаи якум дӯстон азиз. обши 6 дар хона, 3 хона дар 1, 3 хона дар 2. хай боло криша, ина паталокаш ба тахта кардагӣ. баъзе хонаҳо хуб деволошон тахтагӣ дӯстон азиз. нарх 1,450,000 сомон. иншоалло ки бо савдо мешава. хона бо тамоми санъатш. шаҳри ваҳдат, ҷамоати Раҷаб Исмоил, деҳаи ҳаёти нав, ситораи сурхда қарор дорад. хонаҳо евраремон бо тамоми санъатш. мактаб, масҷид дута, мактаб ҳастай. хуб, магазино қатор, дута аптека, дута беморхона. хуб, нарх 1,450,000 бо арзон мешава. аз уми канали мо занг бизанем бача азиз. ҳамин хонара навори отделниш дар канали Саудо ТВ гузоштагим дӯстон. кадомитон дар кораи видеонавори живои худаш тоқа дар канали Саудо ТВ гузарем бачако тамошо кунем, бигиренаш. навор да лайк бонен, дар канали мо обуна шен, подписатсия кана фуромӯш накунен.
агар хоҳем ки Сауду ТВ, Сауду ТЖ хонаҳои арзон зиёд навор куна, фақат дастгирии шумо пешравии кори мо. WhatsApp ма дар аввали видео, дар охири видео мондагиам. Чизе ки дорем муроҷиат кунед ёки омадаи пешам навор мекунем, дар фурӯш мегузорем бачаҳо азиз. Оиди хона ҳамроҳи ака занг зад чахчах кунем. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. 250 000 сомон 10 сотиқ 4 ҳуҷра деҳаи Ҳасан Қурбон дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. Дӯстон азиз, 10 сотиқаи 10 сотиқ замин дора ва 4 хона кардагии ноҳияи Восеъ. 250 000 иличайку дӯстон деҳаи Ҳасан Қурбон иличда қарор дора. 4 хона дарунош бо ремонт. ҳавлии калон наздикии хона хуб об ҳастай, свет ҳастай, духтурхона ҳастай, пиёда. далши маълумот занг занед, мега видеошам метонен қабул кунед бачаҳо азиз. хуб кадометон ки серьёзни харидоред занг занед, муомила кунед. иншоалло ки бо арзон кардан метавем, беҳуда занг назанед. ҳуҷҷатҳои хона ҳастай, наздикии ами хонада балинсаи кирмрезӣ ҳастай бачаҳо азиз. ана дӯстон беҳтарин вариант, далши занг зад чахчах карда бигиред. 150 000. мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон. 155 000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ. мегӯянд ки хонаҳои арзон дига нестай. абача Сауду ТВ миёва навортон мекуна бачаҳо. ҳамин дастгирӣ боша навор проблема нестай бачаҳо. 3 ҳуҷрага масоҳати 8 сотиқ замин дар деҳаи Пулёни Поён, Дурахшони 2, ноҳияи Данғара. 155 000 сомон. телефоншон дар рӯи экрантон занг зад, далчи маълумотша бигиред. ремонтошам хушроак кардагӣ барои зиндагӣ талаботшда ҷавобгӯ кардан дӯстон. хулоса ки инами хеле гапо занг бизанед худтон. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 159 000 сомон нарх дорад. 2 ҳуҷрага квартира дар этажи нӯҳум дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода 41 квадрат бачаҳо азиз. 2 хонага 9 этаж 41 квадрат 4 микрорайони шаҳри Турсунзода. хуб савдо мешавад 159 000 сомонӣ. нархи соз дӯстон. хаяка далши мегирен, ремонтш мекунен. хона чихел мебинен, газоблок тайёр кардагӣ. хуб шикатуру гулкориша мекунен, даромада зиндагӣ мекунен. 4 маҳаллаи Регар, Турсунзода дар 9 этаж 41 квадрат 2 хонага занг бизанен. далши маълумотша аз соҳибхона бигирем бачаҳо азиз. 159 000 сомон бо худохоҳад савдо мешавад. одамое ки территорияи 4 микрорайон медонен, чихел хай ҷошам созай гирду атрофам шароитҳои хуб дора бачаҳо. занг бизанен, масъяка бигирем. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат дар Соколни этаж пушти ҳайкали Модарда қарор дорад. Соколни этаж 3 хонага масоҳати 62 метри квадратӣ. ана ҳамин доми мо дар подвалаш қарор дорад. 3 хонага 62 квадрат, наздикии мактаб, наздикии садик, наздикии ҳайкали Модар. хуб об ҳастай, свет ҳастай, доимиай. 2 рақам дасти WhatsApp мегзорам, занг бизанед, маълумоти пураша бигирен. иҷозати ремонт ва зиндагӣ ҳастай. хона дар ҳолати коробка, монтаж кардагӣ, стяжка кардагӣ, шикатурош кардагӣ. далши худтон тамошо кунед. ана ҳами хонаи мо дӯстон. 3 хонага 62 квадрат метр 210 000 сомонӣ. занг бизанед.
дӯстон, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯши якхонагаҳ. масоати 30 квадратный метр якҳуҷрага квартира дар этажи дуюм, Истиқлол 119, шаҳри Бӯстон, Гулистон, Қайрӯқумда қарор дорад. дӯстон, ремонтош кардагӣ тайёр 30 квадрат як хонача. хоб 229 000 сомон нархаш, неки срочняка бача азиз. хаяк кадумитон дар лозимаи мисол квадрати майда нархи арзонтар занг бизанен. комплект мега теплый пол, ламинат, телевизор, мебел, чизе ки хулоса ки мебинен амёқати савдо карда мешава. 229 000 худохоҳад бо савдои соз дора занг бизанем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. 36 квадратный метр якхонага дар якум этаж, шаҳраки Балх, ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румида қарор дорад. 260 000 36 квадрат этажи якумда фурӯхта мешава. срочнаи бад бача азиз. хуб, якум этаж 36 квадрат якхонага, хаяк як хонаи калони хушроак. ремонтошам фасон кардагӣ барои зиндагӣ ба талабот ҷавобгӯ кардияншам. абои ҳама тарафа хулоса 260 ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, шаҳраки Балх, Румӣ. дӯстон, навори мо тамом шида. чизе ки буд ҳамаша навортон кардем. далчи бо ватсап мегзорам барои қабули реклама. рӯй кунен ё ки омада ай пеша навор мекунам. телеграм каналам хушроак гӯш кунен, дар омада тамошо кунен. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунен.